салом алейкум дӯстони азиз, созед назарин саломати хубай ҳамқа пижамаи хушрӯ омадаи ҳамқа нижни билёи фасон омадаи дариҷа ҳозир ман шумода якта ба якта нишон метим. Размерои балишмерка бисёр мепурсидан, ҳамқа размерои хушрӯи омадагие ки ҳамада дига мешавад ки пижамаи фасон размер биёбед. Марҳамат, бозори Корвон, тарафи Тило бозор 12 дарвоза 9 қатор. Аз инҷа ман тез шумо да навор гирифта нишон метиҳам. Ина бори навшон омадагии духтаро сар мекунем аз пижамаҳои балшимерка. Беҳтарин пижамаҳо 70 сомона. Балшимеркашон аз нишон метиҳам, расветкаша мефаҳмонам. Нигоҳ кунед чихе хушрӯвай. Двойка фасон бо ҳамқа материалш нағзай мана 70 сомон балшимерка размерои калони хушрӯ. Ина иҷада нигоҳ кунед, ина расветкашай. Ҳамаи ҳамино 70 сомонӣ. Мана фиолетовиша бинем, фиолетовишам хушрӯвай дидем бурукошкати 70 сомон. Баъд пинюар бисёр омада, ҳамқа пинюарои хушрӯ, иноям размерои калонуш омадагиай. Размерои майда 45 сомон, двойка дидем бус ринг доран ҳамаш. Ана размерои калонуш 50 сомон. Беҳад хушрӯай пинюарошон. Нигоҳ кунед, ҳамаи ҳамин новинка. Чӣ тавре гуфтум, размерои майдаш 45 сомон, размерои калонуш 50 сомон. Мана беҳад фасон. Ина барои савдо гирифтанien духтаро, барои хитон гирифтанien ҳатман нам бозори Корвон биёен. Тарафи Тило бозор 12 дарвоза 9 қатор. Инами поён ҳамаш пинюарая, ҳамаш бори навай духтаро пинюарай. Иҷада ба такпушора тез аксия мекунан арзонай. Ина сафедо чанд сомай? Инами сафедо 20 сомон. Размерои калон хушрӯ ина 20 сомон. Арзонтон ай чанд сом такпуш сар меша? Ва духтаро такпуш аз 5 сомон сар мешава ин нуқтаи савдода. ҳозир ман шумода нишон тим да. Бине. Мана ино 5 сомон. Аз 5 сомон сар карда шумо метавонед аз иҷа такпуш пайдо кунед. Ина такпушои поёнам диден? Ина ёям ҳамаш 5 миана. Ина кадом моделаше ки мегирен 5 сомон. Беҳтарин нархо. Марҳамат, биёен. Агар касе имконияти омадан надора, нависен доставка доранд, доставкатон мекунанд. Ана ё чанд сомиян? Инаи қатор. ё 60. Инаи модело нигоҳ кунед 60 сомон. Иям 60 сома, 60 сомон нигоҳ кунед чиха хушрӯане 60 сомоношон. Инаи двойкотон чи? 100 сомон. Инаи модела и тройка будай 100 сомон. Ана ё двойкаян 60 сомона. Қай двойка фасонай духтаро. Мана марҳамат, двойкаи хушрӯ. Ягонҷа туфаям барен барои дугонаотон. Аҷоибот вариант 60 сомоне бо и расветка дора. Хулас моделои фасон нархои дастрас. Баъд медонен комплектҳои арзон доранд. Комплект 28 сомонай. Мана ино 28 сомония. Ина комплектҳо ҳамаш 28 сомон. Беҳад комплект бисёр доранд. Намҷа чӣ пачкае ки мебинен комплектай 28 сомонам як комплекташ 28 сомонӣ. Хулас нархҳои хуб дастрас беҳтарин. Ана ин болобудагиё чанд соман имрият? 4 доранд. Четвёрка чанд соман? 130 сомон четвёркаошон. А қисми болои боло чи? Ҳамаш. Ай нигоҳ кунед боло. Ина атласиё. Ё бо ҳамаш бори гуанҷои хушрӯан. 130 сомон. Инаи сафеда? Ира бинен 4 тага буда 130 сомон. Ина инош чи? Ина ё чанд сомиян? И двойка духтарако шортикчоошон кати 50 сомон фасонака ки материалошонам хушрӯай. Ина двойкатон чанд сомай? 60 сомон двойкая. 60 сомонай двойкая. Марҳамат, бинен охи ҳамаи чӣ доранд? Ҳамаи чишон арзонай, дастрасай. Барои савдо мегирен, барои хитон мегирен духтаро ҳатман нависен. Ина ино чанд сомиян? Инаи модело 120 сомон будай. Мана яш чи? Инаи размери калон 100 сомон, размери калон. Ина размерои калонам доранд. Хулас ҳамаи чӣ доранд. Ана баъд бо ҳастай карсетатон тамом шуда? Карсетам доштан тамом шуда. Хулас аз ами 45 сомон сар карда дар ин нуқтаи савдо шумо метавонед ки пинюар пайдо кунед. Аз 5 сомон сар карда такпуш пайдо кунед. И четвёрка размери калон буда. Канятша кишо чанд сомай? 130 сомонай четвёрка духтаро. Марҳамат, ози биненда. Ина
4 تا дора 100 120 120 сомон размери калон майкача шортикча халат дора ба брук дора да вана 120 сомон четверка беҳтарин нархҳо барои савдо мегирен барои хитон мегирен ҳатман биёен духтарако ҳама намудош ҳаст нархҳои даст раскати анами нуқтаи савдои абдулло бозори корвон иҷа занай савдогар бозори корвон тарафи тило бозор 9 қатор 12 дарвоза биёен бо айпеш тамошо кунем